گرومی نشر جنبسی برنامه اطلاعاتی نوید را مستقیما از تلویزیون سفینه منظورتون میگردونیم. در استودیو سهراب شاه دولتزاده، سودا ترجمان قربان علی ستارов. امروز президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Қирғизистон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гурӯҳи калони ҳайати расмӣ аз ҳисоби роҳбарони вазорату идораҳои давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ вориди шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Бишкек меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбари кишвари мизбон президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров бо эҳтироми хоса ва гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 12 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ вориди шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Бишкек меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбари кишвари мизбон президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров бо эҳтироми хоса ва гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. саҳни фурудгоҳи байналмилалии Бишкек ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олимақом сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони ду давлат ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду ҳамсоя кишвар идона оро ёфта буд. ба нишони эҳтирому самимияти хос ба сарвари давлати мо дар саҳни фурудгоҳ ҳамчунин баъзе саҳнаҳои фарҳанги миллии қирғизӣ бо хаймаҳо, аспҳо, уқобҳои шикорӣ ва рақсу сурудҳои мардумӣ намоиш дода шуд. барои истиқбол роҳрави сурх густурда шуда афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф оростанд. зимни ин сафар маҷмӯи масъалаҳои таҳким ва густариши муносибатҳои ду кишвар баррасӣ хоҳад шуд. ҳамчунин дар назар аст ки аз рӯи натиҷаҳои музокироти сатҳи олӣ шумораи зиёди санадҳои нави ҳамкорӣ аз ҷумла ҳуҷҷати муҳими таърихӣ шартнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ ба имзо расад.
қувваҳои эҳтиётӣ ё худ захираҳои сафарбарӣ барои тақвият бахшидани ҳайати қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат нақши калон бозида дар самти баландбардоштани иқтидори мудофиавии кишвар саҳми арзанда мегузорад. Ҳамин аст ки ҳамасола тибқи нақша дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ чорабиниҳои санҷишии қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва сафарбарӣ гузаронида мешавад. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба гузориши омода намудаи ҳамкасбони мо аз Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. дар асоси дастуру супоришҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи нақшаи ягонаи омодагии ҷангӣ дар артиши миллӣ чорабиниҳои санҷишии қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва сафарбарӣ дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон бо қабули ишора ва тасдиқи он аз ҷониби роҳбарияти Вазорати Мудофиаи мамлакат оғоз гардид. ҷамъомади мазкур бо баррасии масъалаҳои марбут ба ин самт дар истоди минтақаи мудофиаи ҳудудии ноҳия ки дар он масъулини мақомоти марбутаи давлатӣ ва сохторҳои ҳарбиву қудратӣ иштирок доштанд роҳандозӣ карда шуд. сокинони шарафманди ноҳияи Муъминобод низ дар пуштибонӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки омодагии ҳарбӣ ва тайёр будан ба хизмати халқу ватанро аз вазифаҳои аввалин дараҷа дар назди худ қарор дода то охирин нафас ба президент ва халқу ватан содиқ мемонанд. мардуми сарбаланди Муъминобод ҳами пайрави пешвои муаззами миллат аст ки ҳамавақт ба қадри заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат мерасад ва ҳамавақт китф дар китфи ҳамдигар мо дар пайи ободиву созандагиву бунёдкории ин ватани зебоманзар ҳастем. дар чунин чорабиниҳои сиёсӣ иштирок карда барои ҳимояи марзу буми ватан мо ҷавонон саҳми хешро мегузорем. дар ҳудуди ноҳияи восеи вилояти Хатлон низ бо қабули ишора ва ҷалби шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ ташкилу бароҳ монда шуд. баъд аз анҷоми кори ситод дар ин ноҳия сардори истоди генералии қувваҳои мусаллаҳ ва дигар шахсони масъул дар макони ҷамъомади ҳайати шахсии захираҳои сафарбарӣ ва дигар қувваву воситаҳои минтақаи мудофиаи ҳудудӣ бо иштирокчиён суҳбату вохӯрӣ анҷом дода ба сокинон ки бо гирифтани даъватномаи комиссарияти ҳарбӣ сари вақт ба нуқтаи таъин гардида ҳозир шуданд таъкид карда шуд ки маҳз бо чунин азму иродаи қавӣ ва меҳнати садоқатмандона дар роҳи дифоъ аз марзу буми аҷдодӣ ва якпорчагии Тоҷикистони азиз мо метавонем ҳамчунин як қувваи бузург давлату миллати хешро аз ҳар гуна хавфу хатар ва таҳдидҳои эҳтимолӣ эмин нигоҳ дориму зиндагии ободу осӯиштаи мардуми ин сарзамини муқаддасро таъмин намоем. ҳамасола фаъолона дар чорабинии мудофиаи ҳудудӣ фаъолона иштирок менамоям ки ин барои ман ифтихори бузург аст. ҳаминро қайд менамоям ки мо ҷавонони даврони соҳибистиқлол ифтихорманд аз он ҳастем ки дар як давлати тинҷ ором осуда ва дорои истиқлолияти комил зиндагӣ ва умр ба сар мебарему хизмати модар ватан мекунем. ضمن جنبست و نتیجه‌گیری چاره‌بینی‌های سنجشی قوا و واسطه‌های مدافعی حدودی و ذخیره‌های سفربری یک قطار افسران احتیاطی از جانب راهبریت وزارت مدافعه با رتبه‌های نوبتی حربی سرفراز گردانیده شده. اینچنین چند از پدر و مادران که عین حال فرزندانشان در صف قواهای مسلح مملکت خدمت می‌نمایند با سپاسنامه وزیر مدافعه جمهوری تاجیکستان قدردانی کرده شدند. дар ноҳияи Спитамен ба пешвози солгарди 35-уми истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди зиёда аз 630 иншооти таъиноти гуногун ба нақша чорабиниҳои ҷашнӣ шомил гардида буд. То ин муддат қисми зиёди онҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. зимнан дар доираи ҳамин тадбирҳои созандагӣ сохтмони муассисаҳои томактабӣ пешбинӣ карда шудааст. хабарнигорони мо дар ҳамин хусус иттилои бештар доранд.
то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Спитамин бунёду ба истифодадиҳии 635 адад иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, то ин дам 480 адад иншоотҳои таъйиноташон гуногун сохта ба истифода дода шудааст, ки ин нишон дод иҷроиши 75.6% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. Тибқи иттилои масъулин, ҳоло корҳои сохтмонӣ дар иншооти таъйиноташон гуногун аз ҷумла соҳаи маориф ва тандурустӣ бо маром идома дорад. бо маблағгузории вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол сохтмони бинои маорифи ноҳияи Спитамин ҷараён дорад. бо маблағгузории идораи сохтмони асосии вилоят сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 320 талаба дар як баст дар деҳаи Файзободи ҷамоати деҳоти Кӯлуш, инчунин бо маблағгузории вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони беморхонаи сироятӣ барои 120 кат дар деҳаи Навандарсои ҷамоати деҳоти Турсуналҷабоев ҷараён дорад. яке аз масъалаҳои муҳим ин фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ, бунёди кӯдакистонҳо ва бо ин васила тарбияи насли наврас дар рӯҳӣ ва тандурустӣ ва ифтихори миллӣ буда, дар ноҳияи Спитамин ба ин масъала низ таваҷҷӯҳи махсус равона гаштааст. Зеро дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамоатҳои деҳот бунёди кӯдакистонҳои наву замонавӣ ба нақша гирифта шуда, бо дастгирии мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, сайми соҳибкорону сокинон муассисаҳои томактабӣ бунёд карда мешаванд. дар баробари ин дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ марказҳои инкишофи кӯдак амал мекунанд, ки ин барои ҳарчи бештар фарогирифта шудани кӯдакон ба таълиму тарбияи барвақтӣ мусоидат мекунад. сол ба сол талаботи аҳолӣ ба таҳсилоти томактаби зиёд шуда истодааст. барои харчи бештар ҷалб кардани кӯдакон ба таълими тарбияи томактабӣ дар назди 34 масъулияти таълими ноҳия маркази инкишофи кӯдак таъсис карда шуд. дар он 2460 нафар тарбиягирандаҳо таълими тарбия мегиранд. инчунин дар мактаби муассисаи таҳсилоти рақами 8 ва ҷамоати деҳоти хуррамзамин бунёди кӯдакистон ба нақша гирифта шуд. маврид ба зикр аст, ки ба шарофати соҳиб истиқлолии кишвар ноҳияи Спитамин ободу зебо гардида, бо бунёди иншооти таъйиноташ гуногун шароити кору зиндагии арзанда ба мардум фароҳам оварда мешавад. ҳоло бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғ ва мақомотҳои маҳаллӣ дар шаҳру ноҳияҳо кӯдакистонҳои нав бунёд гардида истоданд ва ин раванд идома дорад. дар ноҳияи Спитамин дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ ба бунёди кӯдакистонҳои нав иқдомҳои нек амалӣ шуда, дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат дар амал татбиқ мегардад. соҳаи саноати ангишт бо дигар бахшҳои иқтисодиёти ҷумҳурӣ иртиботи зич дошта дар рушди иқтисодиёти миллӣ нақши муҳиму назаррас дорад. солҳои охир кормандони соҳа барои бо ангишт таъмин намудани аҳолӣ, ташкилоту муассисаҳо ва корхонаҳои саноатие, ки тавассути ангишт фаъолият мекунанд, корҳои зиёдро ба анҷом расонидааст. дар ин раванд фаъолияти ҷомеаи меҳнатии ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти шаҳри Исфара низ истисно нест. ҷомеаи меҳнатии ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи ангишти шаҳри Исфара, ки яке аз калонтарин ширкатҳои истеҳсолкунандаи ангишт дар кишвар маҳсуб меёбад, дар самти бараванди истеҳсолот ҷорӣ намудани техникаву технологияҳои нав ва дар ин замина зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот тадбирҳои мушаххас меандешанд. дар ин радиф дар самти афзун намудани ҳаҷми истихроҷи ангишт ва паст кардани арзиши ниҳоии он, ҷомеаи меҳнатии мазкур аллакай аз тариқи ҷалби сармояи хориҷӣ қадами нахустин ва ҷиддӣ гузоштааст. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд аз навсозӣ хатҳои истеҳсолӣ ва иншооти мавҷудаи ҷамъият оғоз гардидаву бо маром ҷараён дорад. айни ҳол таъмир ва аз навсозӣ рафта истода бо маблағи 35 миллион сомон техника ва таҷҳизотҳои шахтаи ворид кардаам. корхона айни ҳол бошад зиёда аз 503 нафар коргар кор ва фаъолият мекунанд. баъд аз навсозӣ ва таъмир корхона бошад зиёда аз 2000 ҷои кории нав мешавад. дар назар аст, ки дар соли 2026 ба миқдори 1 миллион тонн ангишт истихроҷ мешавад. айни ҳол бошад бинои корхона бошад, дуюм ошинат, сеюм ошинат ва пур аз таъмири капиталӣ барода шуд. шукли шумо шоҳид ҳастед, таъмири истиқлол рафта истодааст, ки дар муддати 6 моҳ таъмир ва аз навсозӣ карда мешавад. то моҳи сентябр дар назар аст, ки истихроҷи ангишт оғоз карда шавад.
дар раванде аз навсозӣ ширкати чинӣ Shingmei Shinmania дорад барои таҷдиду навсозии хатҳои истеҳсолӣ дастгоҳу таҷҳизоти нақбканӣ дар кони ангишт $60 миллион амрикоӣ равона намояд. ҳамзамон бинову иншооти асосиву ёрирасон, маҷлисгоҳ, хобгоҳ, ҳаммом ва ошхонаи корхона ба пуррагӣ навсозӣ гардида ба беҳтарин дастгоҳу технологияи пешрафта муҷаҳҳаз карда хоҳад шуд. бо анҷоми ин корҳо шумораи коргарони кони ангишт ба маротиб афзуда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот низ зиёд хоҳад шуд. бо мустаҳкам намудани пойгоҳи моддию техникии корхона ва воридсозии таҷҳизоти ҳозиразамони технологӣ, мутахассисони бо таҷрибаи корхонаи ангишти шаҳри Исфара минбаъд низ барои афзоиш додани ҳаҷми истихроҷи ангишт, таъминоти саривақтии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт бо ангишт кӯшиш намуда барои рушди иқтисодиёти миллӣ дар доираи солҳои рушди саноат барои солҳои 2022-2026 ва татбиқи яке аз 4 ҳадафи стратегии саноатикунонӣ бо сурати мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. бо мақсади пешгирӣ аз селу обхезӣ ва рахнашавии соҳили сою дарёҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ ба роҳ монда шудааст. Тадбири мазкур бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявиву дигар манбаъҳои ҳамасола гузаронида мешавад. дар ҳамин замина дар ноҳияи Муъминобод низ масъулон корҳои соҳил мустаҳкамкуниро вусъат бахшида техникаю таҷҳизот ва сокинони маҳаллиро ба ҳашар ҷалб карданд. тафсилот дар ин бора. сои тебалай аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин оғоз ёфта тавассути ноҳияҳои Муъминобод ва шаҳри Кӯлоб мегузарад, ки ҳамасола бар асари баланд гардидани маҷрои оби он соҳилҳо шуста гардида ба хоҷагии халқ хисорот ворид менамояд. айни замон дар ноҳияи Муъминобод барои пешгирӣ аз селу обхезӣ дар сои мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳои масъул ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия корҳои соҳилбандӣ идома доранд. با مقصد گذراندن چرابینی ها اوید به پیشگیری حالت فوق‌العاده فوق‌العاده کارهای پیشگیری کننده و کارهای سال مستقیم در بهار سال 2025 توسط نقلت‌های بورکش کمیته حالت فوق‌العاده و اداره بهداشت زمینی آبیاری در جمع دیهات بالخوابی دیهه‌های تباله و ممیرک مسائل ساختمانی از نمود سمنت دسترس گردیده است. این چنین تکنیک‌های مهندسی در دی موضع خوفناک سفربر کرده شد. قسمتی زیادی این سایه از جماعت دهاتی بالخوابی ناحیه مومین‌آباد می‌گذرد و ساکنان دهه‌های مومیرک و تبالای که بیشتر موضع‌های آسیب‌پذیر در حدود آنها جایگیر می‌باشند در کارهای ساحل مستحکم‌کنی کمک می‌رسانند. در جماعت دهاتی بالخوابی در دهه تبالای و دهه مومیرک با مقصد ساحل مستحکم‌کنی بیش از 150 نفر ساکنان به حشر برآمده. سال 2024 در نتیجه باران‌های سیل مجرای سوی تبالای بلند گردیده در چند موضع ساحل‌ها را رخنه نمود و خوشبختانه به اهالی ضرر نرسانید. امسال باشد از روی نقشه در نوبت اول پایدیوار پل‌ها و ساحل‌های رخنه گردیده را تعمیر کرده ایستادند. همه روزه برای انجام سریوقتی کارهای ساحلبندی ده‌ها نفر ساکنان به حشر می‌برآیند. در ناحیه مومین‌آباد 17 تا سوی موجود است که از این 18-6 هزار متر موضع‌های خطرزا در ناحیه به نقشه گرفته شدند و طبق نقشه چرابینی‌ها و با کمک و دستگیری‌های اگنتی بهداشت زمین و آبیاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای موضع‌های خطرزا را ساحل مستحکم نمودن 40 تن سمنت مارک 500 دسترس کرده شد. این چنین موادهای سوخت از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی و با جلب ساکنان و صاحبکاران موضع‌ها برطرف کرده می‌شوند. اطلاع داده شد که در ساحل دیگر سایه‌ها نیز کارهای ساحل مستحکم‌کنی ادامه داشته مقصد دارند تا آغاز باران‌های سیل بهاری کارهای ساختمانی را انجام دهند. شیرین جان سفرزاده، سیف‌الدین اسماعیلov از ناحیه مومین‌آباد برای برنامه نوید. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аҳли заҳмати хоҷагиҳои ноҳияи шаҳри нав низ бо гузарондани як чорабинии техникаҳои кишоварзӣ ва мошиналотро аз муоина гузарониданд. чорабинии доиршуда нишон дод ки техникаву механизмҳои соҳавӣ ба киштукори баҳорӣ омода мебошанд. ҷузъиёти бештар дар гузориши Бахтиёр Қодирзода.
ҳамчун анъана ҳамасола кишоварзон қабл аз оғози кишти зироатҳои баҳорӣ омодагии техника ва мошинолоти кишоварзиро ба намоиш мегузоранд ки он то чӣ андоза омода будани техникаҳои кишоварзиро ба мавсими кишти зироатҳои баҳорӣ бозгӯӣ мекунад. дар намоиши имрӯзаи техника ва мошинолоти кишоварзӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав иштирок ва суханронӣ намуданд. бино ба маълумоти масъулини шуъбаи кишоварзии ноҳияи шаҳри нав дар ноҳия беш аз 514 техникаи кишоварзӣ ба қайд гирифта шуда зиёда аз 350 адади он барои гузаронидани кишти баҳорӣ омодаанд. то оғози мавсими кишт боқимондаи техника низ аз таъмир бароварда шуда ба мавсими кишт сафарбар мегарданд. дар баробари ин дар хоҷагиҳои кишоварзии хурду калон 165 испор, 6 тухми пӯшак, 20 ядаки тракторӣ ва дигар мошинолот ҷиҳати пешбурди корҳои кишоварзӣ дар ҳолати омодабош қарор доранд. гуфта шуд ки аз шумораи умумии техникаҳои ба қайд гирифташуда 442 адад техника ба аҳолӣ тааллуқ дорад ки онҳо асосан ба хоҷагиҳои хурду калони деҳқонӣ барои пешбурди корҳои кишоварзӣ кӯмак мерасонанд. боиси тазаккур аст ки майдони умумии заминҳои кишт дар ноҳияи шаҳри нав 8062 гектарро ташкил намуда дар 3473 гектар кишти тирамоҳӣ гузаронида шудааст. тибқи дурнамо хоҷагидорон нақша доранд ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ва дар майдони 4151 гектар кишти баҳорӣ анҷом диҳанд. дар фароварди чорабинӣ роҳбарони пешқадамии хоҷагиҳои деҳқонӣ ва механизаторони ноҳия бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав қадрдонӣ гардиданд. кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои амалишавии барномаи миллии сабзгардонии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2027 ва барномаи давлатии сабзгардонии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ба нақша гирифтааст ки дар мавзеъҳои муайян ҳазорҳо бех ниҳоли ороишӣ ва сояафкан шинонад. аз рафти тадбири сабзу хуррамгардонӣ ҳамкасбони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади дар оянда ба кишвари сабз табдил додани ҷумҳурӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи маҳаллии кишвари сабзи ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 ҳамчунин барномаи давлатии сабзкории ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардидааст. баъди татбиқи саривақтии барномаҳои қабулгарида кумитаи вазоратҳо ва муассисаи ташкилотҳо азм доранд дар шукуфоӣ ва ободию хуррамии муҳити атроф бо шинондани дарахтони ороишию гулу гулбутаҳо саҳми арзанда гузоранд. кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади саҳмгузорӣ дар иҷрои барномаҳои сабзкории ҷумҳурии тоҷикистон азм доранд дар мавсими имсола беш аз 4000 бех ниҳоли дарахтони ороишию сояафкан шинонанд. бо ин мақсад дар ҳудуди ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи рӯдакӣ дар шафати роҳи мошингари душанбе бохтар маъракаи ниҳолшинонӣ доир гардида беш аз 1000 дона бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабз шинонда шуд. дар доираи барнома нақшаи амалии соли 2025-27 вазорати идораҳо низ вазифадор карда шуданд ки дар қитъаҳое ки ба онҳо ҷудо карда шудааст дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бояд ки дарахт шинонанд. имрӯз аз тарафи кормандони кумитаи хоҷагии манзилии коммуналӣ ва кормандони корхонаи воҳии давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ низоми он ва корхонаҳои тобеи корхонаи воҳии давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ сарҷамона дар минтақаи ҷудогардидаи кумитаи хоҷагии манзилии коммуналӣ ки дар ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи рӯдакӣ вобаста гардидааст зиёда аз 1000 бех дарахтони арчаи сояафкан намуди можавелник ва туя оварда шинонда шуданд. ин иқдом низ аз тарафи кормандони корхона ва худи роҳбарияти кумитаи хоҷагии манзилии коммуналӣ идома дорад ва дар ин минтақае ки 3.7 гектар ба мо ҷудо шудааст мо то давраи ва охир расидани давраи ниҳолшинонӣ ҳаракат мекунем ки ниҳолҳоро сари вақт оварда шинонем. ниҳоли дарахтон аз ниҳолхонаҳо ва хоҷагиҳои ниҳолпарварии ҷумҳурӣ дастрас карда шуда ба иқлим ва обу ҳавои минтақа мутобиқ мебошанд.
чун айёми баҳорон давраи муҳиму асосӣ барои шинондани ниҳоли дарахтон мебошад. Ин иқдом пайваста идома ёфта масъулини Кумитаи хоҷагии манзилию коммуналии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон азм доранд дар кӯтоҳтарин фурсат нақшаи ба зимма гирифтаашонро пурра ба иҷро расонанд. бо мақсади дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Восе сабзкориҳои муҳити зист идома доранд. бо ҷалби кормандони ташкилоту муассисаҳо ва сокинон рӯзҳои истироҳатӣ дар шафати шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб, тариқи ҳашар, Сатҳобех, ниҳолҳои зояафкан ва гулҳои ороишӣ шинонида шуданд. дар дораи корҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина иҷрои тадбирҳои экологӣ дар самти пешгирии тағйирёбии иқлим рӯзҳои истироҳатии ҳафта дар ноҳияи Восе бо иштироки кормандони ташкилоту муассисаҳо ҳашарҳои дастаҷамона гузаронида шуданд. корҳои сабзкориҳо тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба роҳ монда шуданд. самти кории кормандони ҷомаати деҳоти ба номи Абдиавазов ва ҳашарчиёни ин деҳот ба шинониндани дарахтони сояфкан дар шафати шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб то бегоҳ идома ёфт. дар ҳудуди ҷамоат деҳоти ба номи Абдиаваз ноҳияи Восе ба ҳолати ҳозира 1380 дона ниҳолҳои ороишӣ мевадиҳанда шинонда шудааст. айни ҳол дар шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб миқдори 300 дона дарахтони ороишӣ ва сояфкан шинондем. дар ин ҳашар дар шафати шоҳроҳ дар самти ниҳолшинонӣ ҳамчунин соҳибкороне ки корхонаҳояшон дар шафати роҳ мавҷуд мебошанд саҳми арзандаи худро гузоштанд. ба ин мисол кормандони ҷамъияти масъулияташ маҳдуди олами семен роҳбараш Салмон Азизов бо шинониндани дарахтони сояфкан ва гулҳои ороишӣ ин қитъаи шафати роҳро зебо гардониданд. корхонаи мо дар шафати роҳи шоҳроҳи Кӯлоб Душанбе аст. бинобар сабаби ободонӣ ва тозагӣ нигоҳ доштан дар шанбегии имрӯзаамон мо гулҳои ороишӣ ва 1000 ниҳол гулҳои садбар ва арчаҳои ҳамешасабз шинондем ки барои ободонии ноҳия ва ҷумҳурӣ кӯмаки худрои корхонаи мо дар ин дастгирӣ карда истодааст. дар оянда мақсад дорем ки боз зиёда аз 1000 гул ва дарахтҳои дигар дар шабати роҳи шоҳроҳ ниҳол бишнонем. дар ин ҳашар тавассути иштироки фаъолонаи ҳашарчиён дар деҳаи шобика деҳоти Тугарак боғи назди мактабӣ ба шакл дароварда шуда зиёда аз 200 бех ниҳолҳои мевадиҳанда шинонида шуданд. ҳамин шинондан яку парвариш кардан дигарае. мақсади асосии ин шинондан не, мақсади асосии ниҳола парвариш кардан. агар мо шинонем парвариш накунем ин меҳнати мо самар намедиҳад. мақсад ягона ҳамин ниҳола шинонди бояд чун фарзанд бояд нигоҳбин кунӣ дар оянда меваи онро истифода барем. ба ҳамин монанд дар дигар деҳотҳои ноҳия ташкилоту муассисаҳо корҳои сабзгардонии муҳити зист идома ёфтанд. гузориши хоҷа Назриф Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. дар доираи моҳвораи омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар вилояти Хатлон маорифчиёни ноҳияи Ёвон нақшаи чорабиниҳо таҳия намуда дар ин самт як қатор корҳои лозимаро сомон доданд. аз ҷумла миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия фестивал озмуни забонҳои хориҷӣ баргузор шуд. гузориши Наврӯз Вазирзода аз ноҳияи Ёвон дар ин хусус таҳия шудааст. дар шароити рушди босуботи ҳамкории байналмилалӣ ва вусъат ёфтани ҳамгироии Тоҷикистон бо ҷомеаи ҷаҳонӣ талабот ба мутахассисоне ки сатҳи касбияти баланд дошта забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисиро хуб медонанд рӯз ба рӯз меафзояд. забон рукни муҳими ҷомеа ва яке аз воситаҳои асосии муошират ба ҳисоб рафта пайвандгари миллатҳо аз замони гузашта то кунун мебошад. бо дарки ҳамин маънӣ имрӯзҳо дар вилояти Хатлон нақшаи чорабиниҳо таҳия шуда моҳҳои феврал, март ва апрел ҳамчун моҳвораи омӯзиши забонҳои хориҷӣ эълон шудааст. вобаста ба ин дар ноҳияи Ёвон миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонии ноҳия фестивал озмуни забонҳои хориҷӣ доир гардид ки дар он хонандагони тамоми зинаҳои таҳсилот фаро гирифта шуданд. дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Ёвон ҳамарӯза чорабиниҳо, дарсҳои кушод, викторинаҳо, фестивалҳо гузаронида мешавад. чунончи имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 80 бо ибтикори омӯзгорони фанни забони русӣ
دو مؤسسه فستیوالی فن زبان روسی بخشیده به ماهواره آموزش زبان روسی برگزار کرده شد که در این خوانندگان هر دو مؤسسه با یک تشکیلاتچگی با یک تیاری پخته از دانستن زبان روسی با تمام مؤسسه های تعلیمی آغاز کرده تشبث و ایجادیات خود را نمایش دادند. тадбири мазкур дар ҳоле рӯйдаст гирифта шуд ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид карда шуд ки дар тоҷикистон омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз зинаи таҳсилоти томактабӣ оғоз карда шавад. аз ин рӯ маорифҷӯёни ноҳия ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар ин самт даст ба кор гардида натиҷаҳо низ дар ин ҷода назар расанд. ҳоло моҳвораи омӯзиши забонҳои хориҷӣ идома дошта дар дигар муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ мегардад. пошхӯрии оилаҳо дар тоҷикистон яке аз масъалаҳои муҳиму ҳалталаб боқӣ мемонад. бо мақсади пешгирӣ аз ҷудошавии оилаҳо махсусан оилаҳои ҷавон пайваста чорабиниҳо сурат мегиранд ва мутахассисон барои ҳалли ин мушкили ҷомеа тадбирандешӣ мекунанд. ҳамкорони мо дар ҳамин мавзӯъ шарҳи бештар доранд. соли 2024 дар ҷумҳурии тоҷикистон 75197 ақди никоҳ ба қайди давлатӣ гирифта шуда 9102 оила дар ниҳоди ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ ақди никоҳи худро бекор намуданд. ба иттилои риёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон соли гузашта сабти ақди никоҳ ва бекоркунии он дар муқоиса ба солҳои қаблӣ коҳиш ёфтааст, аммо нишондиҳандаҳои бекоркунии ақди никоҳ ҳанӯзам ҷои нигаронӣ аст. маҳз бо шарофати оила рушди давлат босубот гардида неку аҳволи халқ беҳтар мегардад. аз ин рӯ ҳолдонҳои соҳа мегӯянд ки бояд роҳи ҳалли мушкилоти ҷудошавии оилаҳо ҳар чӣ зудтар пайдо карда шавад. соли 2022 дар ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби мақомоти сабти асоси ҳолати шаҳрвандӣ вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон 13876 бекоршавии акди никоҳ ба қайди давлатӣ гирифта шуд. ин нишондиҳанда боиси нигаронӣ зиёд шуд. хушбахтона дар пайи чорандешиҳои ниҳодҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ бекоршавии акди никоҳ дар 2 соли охир 12% коҳиш ёфт. барои мисол соли 2023 дар ҷумҳурӣ 10296 адад ба қайд гирифта шуд ва дар соли 2024 9102 адад бекоршавии акди никоҳ ба қайд гирифта шуд. аммо ин коҳишёбӣ қонеъкунанда нест. барои ин мо бояд дар ҳамбастагӣ барои ташкили оилаи солим, ҷомеаи солим талош кунем. طبق معلومات آماری سال 2024 در جمهوری تاجیکستان بیش از 9000 oila در مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی عقد نکاح خود را بکار نمودند. از این شماره 6279 نفر با قرار سوتا، 2684 نفر با عریضه یکجایه و 140 نفر با عریضه یکی از همسران از هم جدا شدند. آماری نگران کننده در اینجاست که 8396 کودک در پی جداشوی oila ها در تربیت یکی از والدین گذاشته شدند. ندانستن معرفت oila داری تربیت نکردنی چه جوان پسران چه جوان دختران در روحیت معرفت اویلاداری و ارزش های آداب اویلاداری و همزمان احترام نکردن ارزش های اویلاداری و از جانب جوان پسران یعنی از جانب مردم کم گردیدن مسئولیت شناسی در اویلا، یعنی همون عهده‌داری هایی که به ذمه مردم گذاشته شده است اجرا نکردن همون عهده‌داری خودشون، کاهش یافتن تربیت جوان دختران یعنی در همه عامل ها سبب ها که صبر ندارن، تحمل ندارن، بسیار تقلید کاری میکنن که اینها میتواند باعث سبب ها و عامل های پاش خوردن اویله ها گردد. کارشناسان سبب جداشوی اویله ها را به هر نوع شرح میدهند. بسیاری ها به آن نظرند که نداشتن معلومات کافی درباره زندگی، حکمت زندگی، مقصد از زندگی باعث به پاشخوری اویله ها میگردد. برخی دیگر به آن باورند که دخالت شخصانی سیوم به زندگی نوخانه‌داران و عامل های اجتماعی سبب ناسالمی اویله و جداشوی آنها گشته است. بسیارتر ما میخواهیم که کلینمون معلومات عالی داشته باشند. وقتی که کلینی معلومات عالی دار دیگر است و معلومات میانه دیگر است. برای که دختری که معلومات عالی دارد خسرو خشتمانشان به حرمت عزتش میرسد. ما باید دخترمون اول یکم برای خانه‌دار شوی تیار کنیم.
برای تشکیل اویلای سالم ما باید خوردآور دختر بچه‌هایی که مادر در اینجا آموزگاری وی است باید تربیت کند. تربیت اول از خانه می شود و در راه زندگی باید اینها تیار کند، برای که بر وقتتر شوهر میتن اینها از همین سبب که یعنی اویله فهمیش ندارن، آینده اویله فهمیش ندارن، برای همین خاطر اینها جدا می شوند و صبر ندارن که گپی کلونو قطعی مثال کار کردن اینها ندارن. از همین سبب من در همین میبینم این پاشخوری همین اویلای یوشا. جامعه سالم از اویلای سالم و نسل سالم تشکل می‌یابد. دولت جامعه سالم را پشتیبانی میکند، اما جنبه مهم سیاست ملی این دستگیری مدنیت مناسبت مسئولیتناک شهروندان نسبت به برپا نمودن جامعه سالم محسوب می‌یابد. اویلای سالم قسم از جامعه سالم بوده. جامعه سالم باشد در نوبت